Чӣ хеле ки мебинед, дар даруни қалъа яке аз магазинҳои миллӣ дар ин ҷо аст, ки дар ин ҷо тамоми расм, тамоми чизҳое ки миллӣ аст, фурӯхта мешавад, аз он ҷумла чизҳои сангин. Чанд қашид магазин кушода шудага? 3,5 сол шудааст. 27 октябри 2016, ҷашни 30 солаги қалъа. Ина, ино чиянд дар оҷа? Чӣ ном мекунед? Чӣ ном дорад ино? Рафида. Рафида, барои ном пухтан. И худ картинкаи қалъаи Ҳисор. И картинка ҳамаш тааллуқ дорад дар ами қалъа. Далер. Савдогарш ами. Саломат бошед. Доира надорен, тавлак надорен? Ҳаста? Шабакаи канали Самбои ТВ, Екатеринбург, Россия. Канали мо канали умумиҷаҳонӣ аст, ки мо худ дар шаҳри Екатеринбург зиндагӣ мекунем. Ба ҳамон хотир мардуми тоҷик, мардуми беҳад бисёрам, беҳад бисёрам, беҳад бисёра. Ин даста дар ҳамин Ютуб мезанед, автоматически мебирояд, тамошо мекунем. Пишти телефон часпонем. Меша. Бисёр мухлисони мо меоянд, ҳаминҷа тамошо мекунанд. Албатта, кӯшиш мекунем, ки аз ҳаминҷа омода ягон чи харидорӣ кунам. Ростига, ман доира дар кор буд. Номи каналам мондам, Самбои ТВ, Екатеринбург. Шумо метавонед дар инҷа тамошо кунед. Беҳтарин нархҳои инора мефти, аз калон ва хурдаш инона? 300 сомон, 300 сомон, 200 сомон, мана 100 сомон дорем, 70 сомон дорем, 50 сомон. Инора кадом устод кардаш ба шумо биёрам? Оғои Ҳоҷи Дона. Ҳоҷи Дона, аз худи ноҳияи, аз шаҳраки Ҳисор. Ноҳияи Ҳисор, қишлоқи Лолагӣ. Саломат бошед, бародар, ба шумо муваффақият ва иди ғалабаро ба шумо, 9-уми майро табрик мегӯям. Бигзор ҳамавақт сарбаланд бошед ва кушоиши шикор ба шумо. Саломат бошем, бародар, раҳмат, саломат бошед. Ино ҳамашон гулдӯзӣ, а? Саломат бошед. Чӣ хеле ки мебинед, дар даруни қалъа яке аз магазинҳои миллӣ дар ин ҷо аст, ки дар ин ҷо тамоми расм, тамоми чизҳое ки миллӣ аст, фурӯхта мешавад, аз он ҷумла чизҳои сангин. Чанд қашид магазин кушода шудага? 3,5 сол шудааст. 27 октябри 2016, ҷашни 30 солаги қалъа. Ина, ино чиянд дар оҷа? Чӣ ном мекунед? Чӣ ном дорад ино? Рафида. Рафида, барои ном пухтан. И худ картинкаи қалъаи Ҳисор. И картинка ҳамаш тааллуқ дорад дар ами қалъа. Далер. Савдогарш ами. Саломат бошед. Доира надорен, тавлак надорен? Ҳаста? Шабакаи канали Самбои ТВ, Екатеринбург, Россия. Канали мо канали умумиҷаҳонӣ аст, ки мо худ дар шаҳри Екатеринбург зиндагӣ мекунем. Ба ҳамон хотир мардуми тоҷик, мардуми беҳад бисёрам, беҳад бисёрам, беҳад бисёра. Ин даста дар ҳамин Ютуб мезанед, автоматически мебирояд, тамошо мекунем. Пишти телефон часпонем. Меша. Бисёр мухлисони мо меоянд, ҳаминҷа тамошо мекунанд. Албатта, кӯшиш мекунем, ки аз ҳаминҷа омода ягон чи харидорӣ кунам. Ростига, ман доира дар кор буд. Номи каналам мондам, Самбои ТВ, Екатеринбург. Шумо метавонед дар инҷа тамошо кунед. Беҳтарин нархҳои инора мефти, аз калон ва хурдаш инона? 300 сомон, 300 сомон, 200 сомон. Мана 100 сомон дорем, 70 сомон дорем, 50 сомон. Инҳоро кадом устод кардаш ба шумо биёрам? Оғои Ҳоҷӣ Дона. Ҳоҷӣ Дона аз худи ноҳияи, аз шаҳраки Ҳисор. Ноҳияи Ҳисор, қишлоқи Лолагӣ. Саломат бошед, бародар, ба шумо муваффақият ва иди ғалабаро ба шумо 9 майро табрик мегӯям. Бигзор ҳамавақт сарбаланд бошед ва кушоиши шикор ба шумо. Саломат бошед, бародар. Раҳмат. Саломат бошед. Ино ҳамашон гулдӯзӣ, а? Саломат бошед. Чӣ хеле ки мебинед, дар даруни қалъа яке аз магазинҳои миллӣ дар ин ҷо аст, ки дар ин ҷо тамоми расм, тамоми чизҳое ки миллӣ аст фурӯхта мешавад, аз он ҷумла чизҳои сангин. Чанд қашид магазин кушода шудага? 3,5 сол шудааст. 27 октябри 2016. Ҷашни 3000-солагии қалъа. Ина ино чиянд дар оҷа? Ино чӣ ном мекунед? Чӣ ном дорад ино? Рафида. Рафида? Барои ном пухтан, а? Ин худ картинкаи қалъаи Ҳисор. Ин картинка ҳамаш тааллуқ дорад барои дар ҳамин қалъа, а? Қалъаи Далер Меҳтоҷ. Ин савдогарш ҳам не? Саломат бошед. Доира надорен, тавлак надорен? Ҳаста? Шабакаи канали Самбой ТВ Екатеринбург. Россия. Канали мо канали умумиҷаҳонӣ аст, ки мо худ дар шаҳри Екатеринбург зиндагӣ мекунем. Ба ҳамон хотир та мардуми тоҷик, мардуми ғариб беҳад бисёрам, беҳад бисёрам, беҳад бисёра. Мана ин даста дар ҳамин ютуб мезанед, автоматически мебурад, тамошо мекунем. Пушти телефон часпонем. Меша. Бисёр мухлисони мо меоянд, ҳаминҷо тамошо мекунам. Албатта кӯшиш мекунем, ки аз ҳаминҷо омода ягон чи харидорӣ кунам. Рост гап, ман доира дар кор буд. Номи каналам мондам, Самбой ТВ Екатеринбург. Шумо метавонед дар инҷо тамошо кунед. Беҳтарин нархҳои инҳоро мегуфтед, аз калон ва хурдаш инҳоно? Мана 300 сомон, 300 сомон, 200 сомон, мана 100 сомон дорем, 70 сомон дорем, 50 сомон. Инҳоро кадом устод кардаш ба шумо биёрам? Оғои Ҳоҷӣ Дона. Ҳоҷӣ Дона аз худи ноҳияи, аз шаҳраки Ҳисор. Ноҳияи Ҳисор, қишлоқи Лолагӣ. Саломат бошед, бародар, ба шумо муваффақият ва иди ғалабаро ба шумо 9 майро табрик мегӯям. Бигзор ҳамавақт сарбаланд бошед ва кушоиши шикор ба шумо. Саломат бошед, бародар. Раҳмат. Саломат бошед. Ино ҳамашон гулдӯзӣ, а? Саломат бошед. I don't know why chick mention my name, but devil man's trying to get attention again. Told you before, this year is the year and the real fake niggas get left in the rain. Because I'm Салам алейкум, брат, сестры, это наш канал, мы каждый день выкладываем видео в канале. Спасибо, брат, и сам бы Екатеринбурге, чтобы наш канал рекламу сделал. Если вы смотрите это видео, посмотрите на описание, ссылка на наш канал, там заходите, подписывайтесь, Давлат. Маликум барадарон вахахарон ин канале моми башат мохарус види яхой бехтарин ми партоем рахмат баба радари самбы Екатеринбургки. Канале Мура рекламы карта гашум и видеора тамошо дарет дартаги видео описание ссылка и каналами Мундарамада Бунашеве Давлатов. Ҳамада салом, ман новичок блогерам. Номи канали ма Сафаров Б. Формати канали ма лайфстайл, яъне интересный моментҳо ай ҳаёти ман ва бародарои ман, фестивал, выставка, интервью, чизои интересные, ки бисёр касода маъқул мешавад. Бидроен роликҳои маро тамошо кунед, агар маъқул шид, канали мада подписаться кунед, мо ҳаракат мекунем бо видеои тенш-тенш снимат. I don't know why chick mention my name, but devil man's trying to get attention again. Told you before, this year is the year and the real fake niggas get left in the rain. Because I'm Салам Салам алейкум, брат, сестры, это наш канал, мы каждый день выкладываем видео в канале. Спасибо, брат, и сам бы Екатеринбурге, чтобы наш канал рекламу сделал. Если вы смотрите это видео, посмотрите на описание, ссылка на наш канал, там заходите, подписывайтесь, Давлат. Маликум барадарон вахахарон ин канале моми башат мохарус види яхой бехтарин ми партоем рахмат баба радари самбы Екатеринбургки. Канале Мура рекламы карта гашум и видеора тамошо дарет дартаги видео описание ссылка и каналы Мимон Дарамада Абунашевит Давлатов. Смотрите ОТВ. Да. Скажите, и также можете смотреть. И также смотрите Санбой. Канал Санбой. Спасибо, благодарю. Его вешают. Все это слышно. Эти режиссеры, да? Режиссеры, которые работают в ОТВ. Мы сегодня пришли познакомиться с ним поближе. Как они здесь работают, да, все вам покажу. Пока-пока. Спасибо. Агар хоҳе ки табака бихӯрем, марҳамат ба рақамҳои мо занг занед. Такси граница арзон шуда. Табака дар мошин табака метиҳанд. Граница да. Нем хеле табака. Граница хоҳе ки рай арзон мерай миёй, дар мошин табака метиҳанд. Нехел табакаи даст хати хона да пухтагӣ, ба поча киштагӣ. Ина бародаро, инера табака мегӯянд, инера ҷизи биз мегӯянд. Касе ки пухта наметавонад, ҳама канали моро тамошо кунад. Ана выпечка меган, пакета мегирӣ. Аҳа. Дидем бародарони азиз, ин бениҳоят табакаи бамаззай. Агар хоҳед ман бовар накунед ку, ман шумода нишон метавонам. Пухтагӣ тайёр шудагӣ, дидӣ? Агар хоҳед, марҳамат ба меҳмонии мо такси Москва. Шӯхия бародаро, такси пакси нестай. Касе ки мехоҳад табака барои дар хона бипаза бихӯра, марҳамат аз фирмаи Халал метавонед истифода баред, ё ки метавонед ай рафиқони худ аз худи бозори дар тамоми шаҳрҳои Россия бозор ҳастай, бозори ҳайвонот, бозори птичий рынок мегам ҳастай, марҳамат бигирен, амхели хонада биёрен, дар дарини пакет дозен, ҳамин фақат дар пакет партоен, тамом пакет дар андозен. Нахел пакет ҳастай, выпечка пакет меган, специально для курица, барои мурға. Бикунем, ман хел мурға мегирем, ман мехӯрем. Нигоҳ накунем ки. Шляко. Мазаш олиҷаноба. Секретш медонед дар чия? Дар даруни рӯғани худаш мепаза якум, камтарак намакш мекунӣ. Дигар ягон чиз наандозе. Ҳама секрети хубаш бе приправа пухтани, тарзи пухтани мурғ. Бовар кунед, ҳам хел дар даруни рӯғани худаш ҳам мепаза ки мехӯри, лаб даҳанта гуфти гапҳо канда мегирӣ. Приправа наандозем. Приправа ва ё ҳамаш барои гуфти гапҳо мо шумо нест бародаро. Чиста, тоза, маззаи бамазза худи ҳамин мурғ аст. Бе ягон вай приправа. Саломат бошем бародаро. Ҳозир ман инро дар тарелка мегирам. Ба ҳазур мебарам, мешинам, мехӯрам. Хай дуо мекунем ки ҳамаи мардуми ғарибо ҳам хел шикамшон сер бошанд. Саломат бошем бародаро. Пока. Хорошо мамы. Хорошо. Не, ҳамин оша як чиз мепурсам то бачаҳо, чӣ ба як хел ҷода мавиз медозанд? Ҳамин тарафҳои шумо да. Шумо да? О, бари боло. На, хӯрдаги ма чанд бор хӯрдаги нест, ма. Намефорам тари мавиз ай чия. Бас сиёҳа тай мавиз нест, ба фикр ким чия. Не, ака ӯ чия? Зирқаи чия, а? А и чия? Ҳама ош хуб аме гӯшт. Аме гӯшт қати чия? Нахыта? Гӯшт Ча чор кас шугада ош ба маза. Як мариза мегӯяд чил қандар хӯрдаю, як ош, як тарика оша чор нафар чор када? Қаландар ай одам чӣ фарқ дорад? Ая да одам да омади гап қаландар гуфтаган. Брат, лепешка принеси, пожалуйста. Нам хали худ нафаҳмидӣ. Эфир худа чи будем кафе. Обуноша хали 40 кас омада. Да ту. Бародарони азиз, ин буд ошу палове, ки як ба як чор нафар хӯрдем. Натаре кардам. Оши дар ғарибӣ, бародаро, оша. Ёша.